Ассалому алейкум, дӯстони гиромӣ, бародарон хоҳарон азиз, подписчикҳо, обунашавандагони канали мо. Ин дарси навбатиро дар бораи омӯзиши программи MetaTrader 4 мегузарем. Чӣ хел ки дар дарсҳои гузашта гуфта будем, мо чӣ хел графикро ба таври худ барои фаҳмиши худ осон кардан, настрой кардан гуфта гузашта будем. По умалчан график дар ҳолати сиёҳ, фони сиёҳ, график дар шакли сабз буд. Ин ба мо анқадар фаҳмотар мешавад анализ кардани графикро. мо ба таври худ чӣ настрой кардем, яъне як шаблонро сохтему, дар рӯи ҳамин шаблон чӣ кор мекунем. Яъне настройки свечной анализ бимондем, барни свечной анализ, индикатори стохастикро установка кардем, индикатори волюм, индикатори RSI ва индикаторҳои чӣ трендови ҳоро чӣ барои худ настрой кардем. Параллекса. Акнун ин барои мо дар ин дарс чӣ хел амали хариду фурӯшро ба ҷо оварданро ин индикаторҳо барои мо ёрӣ мерасонад. Яъне паскаска мекунад. Яъне сел байро фурӯхтан кадом вақт амали селро иҷро кардан, кадом вақт амалиёти байро иҷро кардан, яъне кадом вақт харидан ва кадом вақт фурӯхтанро барои мо ин индикаторҳо ёрӣ метиҳад, паскаска мекунад. ҳам индикатори стохастик, ҳам волюм, ҳам ин чӣ параболико. акнун як стратегияро ба воситаи стохастик дида мебарем. Чӣ тавр? вақте ки мо ягон чизро хариданӣ мешавем, мо ба амали чӣ стохастик такя мекунем. Чӣ хел амалаш? вақте ки стохастик аз поён ранги сурхро мебурад, ин ба мо нишон медиҳад, паскаска мекунад, ёрӣ медиҳад ки мо ҳамин амали хариданро чӣ ба ҷо биёрем. яъне вақте ки мана бинед кабуд сурхро аз поён боло бурид, чӣ тавре ки бинед дар ҳақиқат нарх чи аст бардошта шудааст. яъне мо агар дар ҳамон рӯз, фарз кардем дар ҳамин рӯз, вақте ки 19 июли 2021 ҳамин амали хариданро ба ҷо меовардем, баъд интизор мекаштем, албатта дар давоми 1, 2, 3, 4, 5, 6 соат курс чӣ боло мешуд. сони мо чӣ кор мекардем? як фоидаро ба даст меовардем. дар ҳақиқат бибинед, дар инҷо харидем. акнун дар кадом вақт бояд фурӯхт ки мо як фоидаро ба даст орем. барои ин ҳам паскаска, яъне индикатори стохастик аст. бибинед кадом вақт бояд фурӯшем? вақте ки ранги кабуд, ранги сурхро аз боло ба поён мебурад, ин барои мо паскаска мекунад ки мо амалиёти селро ба ҷо оварда ин харидаги чизомро бо нархи қиматтар чӣ фурӯшем. фарз кардем дар инҷо фурӯхтем. бибинед дар инҷо фурӯхтем, дар нарх 1819 рубл будагиш фурӯхтем. мана бинед дар ҳақиқат вақте ки нарх 1807 рубл харидем, стохастик болошӯӣ шуд, дар ҳақиқат курс боло шуд, курс омада 1819 рубл чӣ расид. акнун мо метавонистем интизоре кашем ки курс чӣ шавад, болотар равад. лекин барои мо индикатори стохастик нишон медиҳад ки бояд чӣ бифурӯшед. ранги кабуд аз боло сурх шуд, чокар. дар ҳақиқат чӣ аст? курс камтар чӣ поён рафтааст. дар инҷо мо як разниси фарқиятро ба даст оварда, як фоидаи худро чӣ ба даст меорем. дар натиҷа мо дар MetaTrader 4 бо ҳамин амали харидан ва фурӯхтан, яъне сел ва бай, дар фарқияти нархи тилло як фоидаро чӣ ба даст овардем. барои мисол гуфта ҳисобонем, агар ҳамин корро мекардем, ҳамин қадар фоида ба даст меорад. ин дар разниси чӣ буд? дар разниси тилло нисбати доллар, нархи тилло нисбати доллар. ҳамин қадар кор кардан мумкин буд дар давоми чӣ як рӯз. рӯзи 1907 харидем, рӯзи 2007 бигзор соати 5 чекарем бигзор фурӯхтем. ин чи аст? як стратегия аст ки ба воситаи ҳамин стратегия стохастик трейдерро кор фаҳмда дар ҳамин
ба даст меорам. акнун инро дар амал чӣ мебинем? кани бинем дар амал дар ҳақиқат мо чӣ қадар кор мекунем ё на. барои ин бисёр котировкаро мебинем, фунт стерлингро мебинем. дар фунт стерлинг ба мо як подсказка шуда истодааст ки мо бояд чӣ кунем? бифурӯшем. яъне нарх чӣ шуда истодааст? индикатори кабуд аз поён сурхро чӣ бурида истодааст. дар вақти нимсоатаҳо мебинем, дар вақти нимсоатаҳо ҳамин амал иҷро шудааст, дар вақти як соата мебинем ҳамин амал иҷро шуда истодааст. бинобар ин ҳозир мо чӣ амали байро истифода мебинем. дар сони бо як дар инҷо нозуки аст. дар вақти харидан ё фурӯхтан аввал чиро истифода мебарем? объёмро истифода мебарем. объёмро 1 2 3 4 5 6 карда мебарем. лекин барои он ки мо нав ёдгир ҳастем, мо бояд аввал объёми 1 сар кунем. баъд вақте ки таҷрибадор мешем, бигзор амали бай. мана ордер ба вуҷуд омад, яъне мо чӣ дар ҳақиқат фунт стерлинг нисбати долларро котировкашро чӣ харидем бо нархи чӣ 1036,474. бо ҳамин нарх мо чӣ кардем? харидем. акнун интизорӣ мекашем, нарх чӣ мешавад? боло меравад. мо амали чиро истифода додем? мана дар ордер, яъне ордер маънои инро дорад ки мо як амалиётро ба вуҷуд овардем, яъне ҳамин амалиёти мо чӣ аст? харида аст. мана тип бай. кадом символро? символи мана фунт стерлинг нисбати долларро, яъне ҳамин котировкаро харидааст. бо нархи чанд? бо нархи 1,36,474 чӣ харидааст. дар натиҷа амалиёти мо, прогнози мо туре омад. дар натиҷа курс чӣ рафта истодааст? боло рафта истодааст. акнун чӣ хел карда мефурӯшем? интизори кашем ҳам мешавад. ин бисёртар рост. лекин барои он ки ба шумо ман ёд диҳам, ордерро чиро ба ҷо дан накор берем ёд диҳам, яъне x-ро зер мекунем, мо фоидаро ба даст меорем. бинед, зер кардем. зер кунед, амалиёт маҳкам мешавад, дар натиҷа фоидаро шумо ба даст меорем. зер кунед. мана чӣ шуд? амалиёт ба анҷом расид. истиёро мебинем. дар натиҷа дар 47 рубл дар вақти мана бибинед, дар вақти харидани фунт стерлинг нисбати доллар дар давоми якчанд дақиқа мана цена 36,474 харида будем, 36,521 ба фурӯхтем. дар натиҷа 47 доллар чӣ кор кардем дар давоми чӣ 1-2 дақиқа. бинед чӣ аст? осон аст. бинобар ин албатта ин амалҳоро шумо ҳам ёд гирифта метавонед, ба шарте ки пай дар пай дар ин метатрейдинг чӣ кор кунед. акнун мо чиро истифода дорем? амали байро истифода дорем. кани бибинед амали чӣ хел истифода бонад кор дар ин мебинем. дар ин ҷо ягон ҷо мо амали селро чӣ мебинем? подсказка мана дар ин ҷо баромда истодааст. хаосро мебинем дар ин ҷо. бигзор ин амали чӣ селро дида мебинем. индикатори мо ҳар душ поён рафта идоаст. бигзор чӣ бошад? фурӯш бошад. сел. дар ин ҷо низ объёми якро мегузорем. ин мо байнанги цифра объёмро нишон медиҳад. сел фурӯхтем. дар натиҷа амалиёти чӣ мо кушода шуд. ин ордерро мо кушода кардем. бинед дар вақти таймфрейми нимсоата стохастик аз боло поин бурида истодааст. чӣ хел ки дар боло гуфта гузашта будем, аз боло ба поин кабуд сурхро буридааст. миноед реаксияш чи аст? пастшавӣ чӣ аст? курс аст. амали селро чӣ истифода будем. хуб бибинед, мана сел бо нисбати котировки доллар нисбати мебахшед котировки тилло нисбати долларро дар нархи 1815 мо чо кардем? фурӯхтем. сел, яъне амали фурӯхро ба ҷо овардем. дар натиҷа мана прогнози мо намараси мо чиро маҳкам мекунем. мана бинед, дар натиҷа мо дар натиҷаи фурӯш амали фурӯхтани тилло нисбати доллар низ як фоидаи худро ба даст 41 доллар ба даст омад. ин як дарси мо ба охир расид. дар дарсҳои оянда бо худохоҳ дида мебарем. худоҳофиз, бо мо бошед. бо дарсҳои оянда. дар паноҳи худо.